Салом алейкум мардум. Имрӯза видео дар бораи магазини Риафон чӣ хел поштаҳоро ба клиентҳо роӣ мекунад, чӣ хел қабулшон мекунад, ҳамаша имрӯз мегзарем мебинем. Ва охирон и заказҳои динангиҳой 5-10 ҷагаи 9 ҷагаи охиронгиш дина заказ карда буданд. Samsung S23 Ultra и даруш плёнка задагиан уже S23 Ultra ранги сабзаш, стеклои прозрачни максевдор ва блоки 47 ватта турбозарядка дорад. Ёра ранги ҳамаи упаковкаш мекунем, номошона менависем, упаковкаш мекунем, баъди упаковка кардан дар коробка, баъд ранги ними коғаз бланкаш мезанем, коғазш мезанем, ки ҷо меравад 188 523 ҳами индекс пошташ меравад. Акаи Шукуров Зоирбек Тоирович қабулш мекунам. Телефони A70 дорам. Дар ҷа бошад телефонҳо бисёранд. Мисол A54 заказ кардагиан, Redmi A3 дитта, инида бошад телефони дитта Tecno Go 2024. Инҷаш бошад бланкош ҳозир тайёранд. Ҳозир поли мезанем, ранги ҳами гатов мекунем, боз шумо дата сёнка мекунем. Ин дитта дига ҳозир бланка бояд бурояд. Телефонои S23 Ultra. Анаи ай ки буд? Ай Азамов Муҳаммад, телефони Samsung A54. Яъни бланкаи ҳами акай ҳамаша гатов мекунем, бланкаш тайёр карда нишдем, боз сарш мекунем. Шумо агар ки дар дига шаҳрҳо бошед, метонем ба ай магазини Риафон заказ кунем ва ранги ҳами коробка карда шумо да равон мекунем. Фарқ надорад, телефон заказ мекунем, аксессуар заказ мекунем, наушник, фарқ надорад, чизе ки дар магазини Риафон ҳастай, мо шумо да ҳамин тавр карда упаковка карда равонаш мекунем ба индекси поштатон. Номерро дар рӯи экран метонед ай магазини Риафон заказ кунед. Ҳозир давомша мебинем. Уже ина поштаҳоро гатов кардем, мондем, коғазошон задем, скотч кардагем, акам ки пошта мерему, ҳамин штрих-кодкати мезанану равон мекунам. Ба ки ҷо? Ба Уфа ака заказ кардаги ака Азим Муҳаммад нишон дода будам, Красноярск, ҷа бошад Краснодар буда, Лопихинка, Шахти, ҷаш бошад Екатеринбург. Акомон ба ҳамин шаҳри сода ай магазини мо заказ кардагиан, шуморо метонед ай магазини мо, магазини Риафон заказ кунед, ранги ҳамин упаковка карда шумо да равонтон мекунед. Поштаҳо ҳамаш тайёра. Магазини Риафон бурум нависем. Пошта мерем. Деда очратем, омадагим. 087 очрем. 87. Дорад хӯрдем. Ҳамаш шакашак дитем, ака дар палчатаро равон мекунем чекора ҳамаша. 11 та посылка.